қарори суд ё додгоҳ натавонист баҳси сокинони ин хонаро бо ширкати бинокории Орионо сохтмон ҳал кунад. Сокинон мегӯянд, додгоҳ вайрон кардани ин биноро манъ кард, вале ширкат қарори судро нодида мегирад. 18 июли соли ҷорӣ суди ноҳияи Шоҳмансур қарор кард, ки ин бино ба ҳабс гирифта шавад. яъне дар ҳама ниҳодҳо анҷоми амале дар нисбати ин бино манъ шуд. 19 июл расман ин бино ба ҳабс гирифта шуд ва мушовири ҳуқуқии ширкати Орион сохтмон Раҳмонали Гадоев забонхат навишт, ки бо ин қарори додгоҳӣ ошно шудааст. намояндагони Орионо сохтмон ҳанӯз моҳи ноябри соли 2022 аз сокинон талаб карданд ба хонаи иҷора кӯчанд ё дар ивази ҳар метри мураббаъ $600 гиранду ба худ манзили нав харанд. сокинон мегӯянд, ҳарду пешниҳод қобили қабул нестанд ва ширкат арзиши воқеии хонаҳоро ба назар нагирифтааст. сарфи назар аз он ки мо то ҳол дар ин манзил иқомат мекунем, онҳо омада хонаи моро вайрон ва шиферҳои моро мекананд. на телефон, на мавҷпахшкунакҳоямон ва на интернет ҳоло кор намекунанд. Немат Сангонов, як масъули Орионо сохтмон, на танҳо даъвои сокинон, балки қарори судро низ зери суол бурд. суд иҷозати мо чӣ қарора мебурад? хизшафта Америка ва суд судия мо қарорашо барҳам дода. Я мега асосан намояндаи мо эронта иштирок карда неста. Ягон намоянда иштирок накарда чӣ ҳабс мекунад? вале дар додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки қарори суд қонунӣ ва иҷрои он барои ширкати Орионо сохтмон ҳатмист. бояд зикр ва таъкид намуд ки ҳуқуқдонҳо дар шарҳи ин мавзӯъ мегӯянд, иҷрои қарорҳои додгоҳ талаби қонуни асосии Тоҷикистон аст ва зиддият ба он ҷинояти сангин дониста мешавад. аммо чун дар тоҷикистони муосир усули якбому дуҳаво риоя мешавад ва воқеияти фарҳангу муносибати мо шудааст, баъзе ширкатҳои сохтмонӣ ва на танҳо бо суистифода аз робитаҳои худашон бо маркази тасмими қарорҳо ё бо истифода аз муносибатҳои коррупсионӣ ва дигар шаклҳои ғайримашрӯи робита адолати судиро дар Тоҷикистон эътироф намекунанд. иҷрои барномаи генплан ё бозсозии куллии шаҳри Душанбе ҳар чанд вақт баҳси сокинон ва бинокоронро ба миён меорад. намунаи ин бино ва вазъи 60 оилаи сокини он нишон медиҳад, ки додгоҳ низ на ҳамеша ба ҳалли чунин баҳсҳо қодир аст.